Alexan Firikama Emruz Axiron Saptima Studia Beva Forekerts Mamiom Gharibi Peshvozimgir Khay doston khay baradarom Khay modar Khay padar Khay Beimon Charsiyoy la'nati Bilet dorum ucha jon gharibi meram do'm te tawakkal mombakhdо пеши худ мақсад гузоштам сина соли падарам малакай ба ҷои раси 22 сол бачат хела гашт хела хурду пушид ака навбати ма амрӯз нигоҳ кунам шумора ҳечи камам накардем бачадай шумо қарзорай дуо ки то бачада азоб тоқат кадатона чи интизорай ман намедонам давлати бегона Студияи бевафо фиригоҳи ронновоз ман мерам хай Тоҷикистон ғариб бигирам пешбоз хати мебарам нирӯзама азобу дардома азобу дардоем ки туфаи чашсиёма хай бародарон хай дӯстон хай азизон хай ватан хай Тоҷикистон Қарғонтепа сарбанд хай мухлисоем то имрӯз кардем дастгирӣ кӯчаҳои Қарғонтепа дигар нестай овози фирик бачаем кайи хона ки дафшада кор намезад имрӯз ғариб мешам оча акешидум мард қатори ғарибои тоҷик мебандам миёд ман нони ҳалол миёбу меҳнат мекунам ғамметам ҷонма 90% мухлисоем ки дар ғарибияй фирика мазаи ғарибӣ мечаша пешон мия сумкада даст билет аэропорт полёт 12:03 ҳамин будай ҳаёт Чашсиёҳи лаънатим беинсофи аромакам хай хета эҳтиёт ки дига намебиним рафтам дига да пеши чашмам қатъи оброд намегзари дига ба гапои ҳаромат дилма намешкани хилсанша дур мешам дига ба гирьяҳом намеханди намешнавӣ овозма хуш бош меимони сангдил дӯстдорат мабудам ки сохтам дига кирам месӯзонӣ ба дарди азобат ёдорӣ гуфта будам бало паси дардон рафтам ёдорӣ гуфтам бало паси гирьяҳома рафтам ёдорӣ гуфта будам Қарғонтепа айт рафтам ёдорӣ гуфта будам Тоҷикистонам айт рафтам ман имрӯз хати мебарам дарди азобома шаво дига мас намебинӣ ҳоли хароб ма ҷои якум